салом дӯстон, ин барномаи хонаҳои фурӯшӣ мебошад ва дар имрӯза навормон пешкаши шумо 8 хонаи фурӯшӣ мегардад. Аз шаҳри Душанбе ва дигар минтақаҳо чӣ хона дар имрӯза навормон аст, ҳозир ба шумо мегӯем. 2 хонага бо таъмир дар шаҳри Душанбе дар кӯчаи Маяковский. ҳавлии фурӯшӣ дар Федератсияи Россия назди аэропорти Шереметьево, 10 сотиқ замин дар ноҳияи Фархор, 11 сотиқ замин дар шаҳри Ваҳдат, хонаи фурӯшӣ дар назди театри ҷавонон яъне Молодёжни шаҳри Душанбе, ҳавлии фурӯшӣ дар Чорбоғ ноҳияи Варзоб, ҳавлии фурӯшӣ 2 ошхонага бо таъмири нав дар шаҳри Душанбе ва 2 хонагаи фурӯшӣ дар гардиши фабрикаи ноҳияи Рӯдакӣ. ҳамаи ҳамин хонаҳои гуфтагиамон дар ҳамин рӯза навормон ҳастанд. Барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки ягон хонаи хуб аз даст натиҳен, лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. Тамошобинони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва ба шумо реклама дар кор аст, ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. ин рақамҳо дӯстони азиз танҳо барои реклама мебошад. ин рақамҳои соҳиби хонаҳо нест. рақамҳои соҳиби хонаҳоро қати худи хонаҳо ҳозир пешкаши шумо мекунем. якум сар мекунем аз хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар кӯчаи Маяковский назди боғи Мираненко ноҳияи Сино. 2 хонага мебошад бо масоҳати 40 метри квадратӣ дар 4 ошшонаи бинои советӣ. худи бино аз 4 ошшона иборат аст. дӯстони гиромӣ, нархаш бошад 460 000 сомонӣ. нархи охир аст. ҷои мешудагиш рақамҳои соҳиби хонанда рӯи экран, рақамҳое ки ҳарду рақам дӯстони азиз WhatsApp доранд. аз номи канали Дом Тиҷоӣ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. фикр мекунем бениҳоят варианти хуб аст дӯстони азиз, чунки хона таъмир дорад. 2 хонага 460 000 сомонӣ дар кӯчаи Маяковский. кӯчаи Маяковский ҳам яке аз минтақаҳои беҳтарин аст дӯстони азиз, наздики автовокзал, Правсоюз мебошад. ҳама чизҳои даркорӣ аз ҷумла мактабҳо, боғчаи кӯдакона, масҷид ҳамашон дар наздикии хона қарор доранд. барои ҳамин марҳамат фикр мекунем варианти хуб аст. занг занед, рафта аз пеши дида маслиҳат кунем. ва дӯстони азиз, наворе ки дар рӯи экран мебинед ба мо соҳиби хона равон карда. мо аз сабаби ки навор камтар дарозтар аст, каме ускоридаш кардагием, то ки ба хронометражи видеомон тоғри гирад. агар хоҳед ҳамин видеоро ба ягон хел ускорина тамошо кунед, ба рақамҳои WhatsApp-и соҳиби хона муроҷиат кунед. хонаи фурӯшӣ дар Федератсияи Россия дар Московская област ҷойгир аст, назди пеши фурудгоҳи Шереметьево. АМК 28 километр то хона мебошад. хонаи заминӣ аст, 6 сотиқ замин дорад, бинои 2 ошшонага, 6 дар хона, ошхона, ҳаммом, ташноб дар даруни хона, боз подвал яъне тақхонаам дорад, 6/4 мебошад. хона бо газ, барқ ҳамавақта постоянно дорад, канализатсияи шаҳриам дорад. дӯстони азиз, харидор занг занад, нархша ба телефон гап мезанем, менависад соҳиби хона. худи хона як хазяин дорад, мешавад прописка кунӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳои Россия WhatsApp доранд. аз номи канали Дом Тиҷоӣ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. дӯстони гиромӣ, марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар Федератсияи Россия, 6 сотиқ замин, 6 дар хона дар пеши аэропорти Шереметьево, Московская област. нархашро аз худи соҳиби хона пурсон шавед. участкаи фурӯшӣ дар ноҳияи Фархор. колхози коммунизм деҳаи Арча иборат аз 10 сотиқ замин мебошад. битони хонаш рехтагӣ аст. посёлкаи Навай ҳама зиндагӣ мекунад, менависад соҳиби хона. масъалаи ҳуҷҷатҳош бошад, қарор дорад, қарори замин. масъалаи обаш айпоён качай мекунӣ, насосхати об хонада доимӣ мешавад. ранги ҳамсояҳо. нархаш бошад ҳамагӣ 55 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, WhatsApp доранд. аз номи канали Дом Тиҷоӣ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. дӯстони гиромӣ, 10 сотиқ замин дар колхози коммунизми ноҳияи Фархор бо нархи ҳамагӣ 55 000 сомонӣ, тақрибан $5000, 496 000 рубли русӣ. марҳамат дӯстони азиз.
замин қарор дорад дар шаҳри ваҳдат, ҷамоати Карими Исмоил, деҳаи Неъматобод. 11 сотиқ замин аз дӯстони азиз, 4 тарафаш маҳкам мебошад. соҳибаш менависад ки об проблема нест, ай ду тараф об аст. срочна фурӯхта мешавад, фавран фурӯхта мешавад. маълумоти пурраш бо занги телефонӣ. нархаш бо маслиҳат мебошад дӯстони азиз. рақамҳои соҳиби хона ватсап доранд. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. 11 сотиқ замин дар деҳаи Неъматобод, ҷамоати Карими Исмоил, шаҳри Ваҳдат. нархаш бо маслиҳат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, дар назди театри ҷавонон ҷойгир аст, яъне аниқтараш Молодёжни дӯстони азиз. худи бинои истиқоматӣ дар назди роҳи Калон ҷойгир мебошад. айни замон сохтмонаш идома дорад. сохтмон дар 5 ошшона қарор дорад. бино бояд аз 18 ошшона иборат шаваду хонаи фурӯшӣ дар 16 ошшонаш қарор дорад. якхонага мебошад, лекин метавонед ба духонагам табдил тиҳед, чунки масоҳаташ калон аст, қариб 54 метри квадратӣ аст дӯстони азиз. нархи хона бошад 307 000 сомонӣ, 28 000 доллар. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. дӯстони азиз, хона, бино дар минтақаи беҳтарин ҷойгир мебошад. дар назди роҳи Калон, дар наздикиаш ҳама чизҳои даркорӣ ҳаст. гулистон, якачинор, цирк, Молодёжни, Султони Кабир, беморхонаи Истиқлол. хулас минтақаи хуб аст. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Варзоб, деҳаи Чорбоғ. ноҳияи Варзоб мебошад дӯстони азиз, аммо ба ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе часпидагӣ аст, яъне сарҳад гӯем мешавад дӯстони азиз. ба ноҳияи Исмоили Сомонии Душанбе бениҳоят наздик мебошад. худи деҳаи Чорбоғ кадоме надонад, дарвозаи деҳаи Чорбоғ назди терминали Чорбоғда ҷойгир аст, яъне ҷои таксиҳои Душанбе, Хуҷанд, Панҷакен, камтар болотар аз бозори Кушониён мебошад дӯстони азиз. хулас минтақаи хуб аст. дар ҳамин деҳа ҳам мактаб аст, ҳам масҷид аст, ҳам бозорча ҳаст, заправка ҳаст, ҳамаш ҳаст дӯстони азиз. худи ҳавлии фурӯшӣ иборат аз 5 сотиқ замин ва 5 дар хона мебошад. чӣ хеле ки мебинед, бениҳоят як таъмири зебо дорад, таъмири зебо, таъмири замонавӣ. нархаш бошад 689 000 сомонӣ, 63 000 доллар. боз савдо мешавад. барои харидорҳои аниқ дӯстони азиз, срочна, яъне фавран фурӯхта мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар маҳаллаи Пахтакор ҷойгир аст. ҳавлӣ иборат аз 1,8 сотиқ замин, яъне қариб 2 сотиқ замин аст. бинои 2 ошшонага ва 3 дар хона дорад дӯстони азиз. дар якум ошшонаш ҳуҷраи истиқоматӣ, ошхона ва ҳоҷатхона ва ҳамом аст. дар дуюм ошшона боз 2 ҳуҷраи дигар ва балкон аст дӯстони азиз. дар берун ҳам низ ҳоҷатхона ва ҳамом дорад. худи ҳавлии нав аст, ба дастаъмир ҳоло ҳеҷ кас некардагӣ нест. нархаш бошад 540 000 сомонӣ, боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. марҳамат дӯстони гиромӣ. хонаи фурӯшӣ дар ноҳия Рӯдакӣ, дар гардиши фабрика ҷойгир аст. 2 хонага мебошад бо масоҳати 52 метри квадратӣ. дар дуюм ошшонаи бинои навастройка. худи бино аз 6 ошшона иборат мебошад дӯстони азиз. бинои навастройка. соҳиби хона менависад ки об, барқ доимӣ шартнома дорад. дар наздикиаш коллеҷи тиббӣ, мактаб, беморхона, боғча ҳаст ва бо транспортам мушкилӣ нест. нархаш бошад 430 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. рақамҳои соҳиби хона ватсап доранд дӯстони азиз. марҳамат. духонагаи фурӯшӣ бо таъмир бо нархи 430 000 сомонӣ дар гардиши фабрикаи ноҳияи Рӯдакӣ. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардед. барои реклама ба рақамҳои 97 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.